Дурудам дюруни азиз, инак назди мо дайна ҷонона хораки мо беморӣ ами стумура мешава, ҳам гардан, ҳам миён. Амир аҳамият додем ки гардана дар ҳар ҷо соз кардан наметавонанд. Ҳар кас наметавонад. Барои гардана соз кардан мо дар роликҳои пеш мегуфтем ки ҳатман ҳиссиёти чилико дар кор аст. Агар ҳиссиёти чилико набоша, тобат карданаш беҳад қинай намешавад. Ҳамин як дуруғара тарақ мекунанд, мегӯянд соз шуда, неки ӯ соз намешавад. ин касо хай чандин ҷо мераванд, тобат мекунанд, шифоша намеёбад. Хай бо ина худшон гап зананд, чӣ ки назди мо омаданд. Салому алейкум ба ҳамаи шумо. Ман аз бемории гардан, стумура, ракашии пой азият мекашидам. Дар Москва лечение рафтам. Мисол уҷа духтурои биданд ки мисол шифо наёфтам, табобат кардам, шифо наёфтам через интернет, ютуб, фейсбук. Ҳамин кас доктора дидам, мисол суханҳои хуб задан дар бораи ҳамин бемориҳои бисёр, ҳамин стумура ва грижа ва гардан, миён. Мисол духтури нағз мо омадем, дар ҳамин ҷо лечение гирифтем. Якум лечение нагирифтам, мисол 2 лечение гирифтан дар кор буд. Дар якум лечение хела пешравиҳо ҳастанд. Мисол хела худман хуб ҳис мекунам ки мисол хела пешравиҳо ҳастанд аз дардо, аз хела чизо мисол халосӣ ёфтам. Ана раҳмати калон барои духтурҷон ки мисол шумо ҳастен, табиби хуб ҳастен. Мисол зинда бошен, ҳамеша дар хизмати ватан ҳастен. Мо раҳматгӯем. Мисол раҳмати калон ки дар Тоҷикистони мо мисол ҳамин хел докторҳо, мисол табибҳо ҳастанд. раҳмат мегӯм. Саломат бошед. Мо миннатдорем. Ина агар ҳар шахсе ки ҳамин томография кунем, ташхис кунем биёрен, мо ташхисҳоро бинем, 100% гуфта метавонем ки ҳамин шумо соз меша ё намеша. ҳамин дар ташхисҳо бемор худаш маълум мешавад. барои ин ҳатман як ташхис кунед, мо баъди ташхис гарантияи кафолати тобат дода метавонем. раҳмат барои таваҷҷӯҳтон. Саломат бошед.